Ассалому алейкум, бародарои ҷон, бародарои топ мошинҳо, акҳо, апҳо, хоҳаро, як аз дар комментария нависонда амоам бугу амо. Хай гап чап, ҳаму гап ирӯз якшанбеай, бародарои ҷон, омадаем мошинбозори шаҳри Душанбе. Савдо бовар ки яфта чута чашм нараса, савдо бениҳоят зуд шуда. Мошин меган арзона, итария, ягон чи мошини арзон нашуда, мошини қиматай. Не ки мо ба ҳар ҳол старатса кардем бародарои ҷон, мошини арзон ба навор гирифтем. Хай ҳаво камтар борончопай бародарои ҷоно, ҳаво безеба чӣ хеле ки дар навор дидестем, борон мезанад аз ягон қафас ба фикрам. Шамолай кам баланд гап назанем намешавад. Хай гапҳо ҳаму гапҳо лайкҳоро обязательно мезанем, подписатсияро мезанем ки зангулачаи канала дафсе мемонем ки то ҳама ҳамин наворои мо мепартоем. Мақсад шумо ба хабар бишем. Марҳамат бародарои ҷон, мошини легендарниш бовар ки як мошини ҳодиса, ҳама чиз заводскоихчай валчок, дисади валчоки тоза. Марҳамат ама каса мекунем баҳри ҳамин валчок лайкҳоро мезанем, бо баличкои ҳаст. Худо хоҳад ба фикрам ки рӯз ё ки соат мумкин дар канали мо накашад. Шамол ворӣ мевардора. Чӣ хеле 06-36,000 сомон сиёнка кардам партофтум. Бачаҳои Қирған 29,000-30,000 сомон ҳамин канали топ мошино хариданша успетку бача. Валчоки тоза, валчок ҳамин лавои крилеш камтар хеле қадди хушрӯ места, то антеннои заводскоихчай. Мардум бовар ки дар ин бозор дидесан, ҳайрон шудесан дар мошин. Дискачошам бад нест, ҳолати қафо бампер ҳама ира якҷоя ёфтам меҳнат карда ки хушрӯ меҳнат карда. Марҳамат ҳолати тарафиш бовар кунед дискои профил, дискош арзиш қариб як 7,000-6,000 сомон ай. Заводскои ҳамаи заводскои хишбида. Мақсад апишкои боша бор реставратсия кардаган, электропакет, мебел салон, апишко кожни салон. Скаменкоам кожнияё, кожни салон дай боло чихолои 1200 сма кашдага, патолог аликантара. Марҳамат ҳолати пешиш скаменкош лифт бидай бардаро. Рул мебел салон, коробка боша механик, 4 дар электропакет, монитор, мебел салон бо чӣ дора? Пробегш боша 505,000 гаштага. Дар пӯшиданаш як аҷоибота. Я мотор шоҳӣ мекунӣ бинем ака. Дидесем бародарои ҷон, то дворникоша, то антеннои заводскои худаш ҳамаш ҳаста. Ҳай мошинчара хушрӯ нигоҳ кардаган, хушрӯ тайёр кардаган. Ин моторш чанда D3 компрессора. Ин моторша ба фикр ман худаш нест бардора, D3 компрессор задаган. Хай меҳнат кардаган мошина. Ин мошин заводской сирхай ака ёки заводской. Арават на ҳолати пешиш тараф чашко варид несан, ё бардар варид намешаванд, мекафанд. Мақсад мошин худаш тоза, мошин тоза расход кардаган. Вар ки мардума гарани мошина ҳайрон кардаган. Марҳамат. Солш чанда ака? 98 сол випуски новай 98 як астраҷи худаш 98 солай. Хай валчокой 200 ам бардаро. Нарх чанд сом ака? 80,000 сомон мега ака, боз муомила дора. Рақамо чанда ака? Рақамо чанда? 900 24 93-24 баъзе хай беақло ҳастанд ки будам менависанд дақиқа пул намеарза. Ҳар як чиз ба худаш балечик дора. Ҳар як мошин, ҳар як ам 06 партон дар комментариҳо бисёри одамон нависонданд ки ин 06 қана мезад 06 шамол вори дар мобани мондумаш уж 120 просмотр гирифт, баъди 200 просмотр дор хистан да яке зангиш мезанам. Худам ҳам 06 шахсият худам хайдани будам ки шамол вори хайдаан ша бачаҳои Қирғон. Барои ҳамин ҳар кас мақсад чени даани худаш гап зана, и ба худаш бародарои ҷон балечкои конкрет надора. Оли ҳамирам бо сиёмка мекунам, дар коша занг мезанам, соҳиб шамиён навори фурӯхтаншам дар коша мепартон. Ҳамат бародарои ҷон мошини навбати Астраҷи 2003 Enjoy. Солаш боша 2003, ҳуҷҷатҳои солонаш чанд хай ака? То сентябр танировкаш чи ака? Ҳар душ то сентябри аё. Марҳамат ҳама каса тамошо мекунем, мошинча тозаак, баъд нест дискачҳои selection, балонакҳои хуб, балонаш як 70-80%, нормальни, баъд нест дискачаш бовар ки хушрӯа. Фарои қафошам 2003 Enjoy хичай. Як ҳолати қафоша тамошо мекунем.
ҳамаш заводскои хичай радноишай мақсад задагӣ падагӣ надошта бародарҷоно. ҳолати кузовшон бениҳоят тоза. ҳолати тарафаш аркоша як тамошо мекунем. пусидаги варид нест. салоншам 2003 тоза. ручной буда. скамейкошам 2003 тоза. потолокшам тоза. скамейкоша агар як химиска чай наружный сухой химиска мекард бо беҳтарин мешид. дар электропакет регировка боковой. ина 2003 колсадор меша приборш кондитсионердор буда. коробка механик бо чӣ дорад? ака кондитсионерш кор мекуна? кондитсионер ях бия моторша нишон те ака. марамат ҳолати моторша мебинем бародарҷоно. моторша як моҳи кача мекарди меоварди бо беҳтарин мешид ака. ҳолати фартукш чӣ хеле дидестем бардаро задагӣ надора. швелеро варид нест, задагӣ нест, қад нест, мотор инжектор, ака мотор, ходовой, коробка, ягон камуди над тайёра. кондитсионершам кор мекунад, нархш боша 64 000 сомон ака мега боз муомила дора. вариантҳои алиш ҳастаю не ака? рақамотам мегӯи ака? 98 89 30 марҳамат рақамо зер навода занг занед дар тамос бурем. марҳамат астраҷи караван чӣ хеле дар комментария хондум ягон астраҷи караван ба навор бигӣ на марҳамат астраҷи караван мошини худаш 99 техпаспортш бародари ҷон 2000 май. марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. наружка краскаш бад нест. ами бампери пеш да санг паридаги чӣ хеле ки точкача дора бахайра. диска калпакай бародарои ҷон. марҳамат ҳолати қафош задни вид камера дошта. аккумулятор мошина мехари аккумулятор дига падарка чи хай мошина ё бардаро ҳамаш мошини хоҷаган ё баъзеш бисёрш такси гаштаган. хито медонем барои ки такси гаштаган ҷошун маълумай. я аркоша бинем ку аркошам чай апшикои элеганзи доштаю не ки мошин худаш элеганс нестай. мошин эндитешинои 2000 мияй апшикои элеганзи доштай. салон латасалонай боло чухол кашидаги потолокш кор доштай. мошин хай камон беш дерунаш қати неми резинош нестай камон беш кор дора. занг мезане бо як муомила мекунем русода меян арзонтарак мегиренша. ду тарафа мултирул дора мебел салон буда коробка боша механик кондитсионердор. ҳолатҳои балонош як 60-70 фреза як капочакшо ака. марҳамат ҳолати моторш атсекои фартукш бародарои ҷон ҳама пломбош заводскои хичай ҳама ланҷроно ҷошдай. ами бародаро качествара баланд кунен мақсад мошина хушрӯтар мебинен. ҳама чашкои пеш ҳама чи ҷошдай. мотор 16 клапана ака мотор масъала хирак нестай? 100% масъалаи задагӣ падагӣ мотор хадои ҳамаш дар ҷавоб акан. тамом бародарои ҷон нархш боша 52 000 сомон мега ака боз муомила дора. рақамотон чандай? 904 99 44 40. марҳамат рақамо зер навода бародарои ҷон занг занед дар тамос бурем. хундай солярис солаш боша 2017 солай. мошин умуман кор надора, краска талаб нест, ягон камуди надора. мошин ака мега губковат шумализатсия ҳама чиш кадаги. марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. ҳолати бараш диска калпакай калпакои заводскои ай болош болд меша мақсад ягон кас дидаш наметавонад. балонош як 90% зимни. як ҳолати қафоша мебинем бо арки ҷош камтар қин. ҳолати қафош умуман кор надора. ҳолати тарафш як салонша тамошо кунем. дар қафо ручной салон латасалон мошин химиска кадаги тоза тайёр. дар ҳақиқатан мошин губковат кадаги пушиданаш ё ака гашона қитияне ки ира кадагиан. дари пеш электропакет мултирул надоштай. коробка боша механик монитори андроид.
Пробег чанqa боша ака? И ба фикр механика яна он да ҷош пайда мера ба фикрам. Як капочак кишу ака бинем. Марамат ҳолати моторшо мебинем. Ака мошин задаги дора ё надора ака? Бампер хеле. На марҳамат ҳолати ланҷроно чашко ҳама пломбош ҷӯш да бо барҳол устотуна мегирем мебинем мотори 1.6 ака мотор коробка хадавӣ расход дора ҳамаш 100% савол ҷавобиш қатъиян нархш боша бардарои ҷон 79000 сомон боз муомила дора рақамотам мегӯй ака 907 203 775 марҳамат рақамо зер наварда лайка гап марҳамат рақамо зер наварда занг занед дар тамос бурем. Марҳамат мошини навбатӣ сечкачаи простои элеганзи ака элеганзи классик классик бампер пеш элеганзи бидай парогош дига ҳама классикияй дискачаи списи 16 ё 17 ака 16 мошин нарушка краска умуман бардарои ҷон кор надорам мошин нахе чихтак вардусаги тайёра марҳамат ҳолатиш ҳуҷҷатҳои солонаш чанқа ака ҳуҷҷатҳои солонаш тамом шудага ҳолатҳои диска балон як 70-80% балонаш бардарои ҷон марҳамат ҳолати қафошам краска талаб нест ака чашкош варид дора ё надора ака марҳамат ҳолати чашкош ака мега варид надора мақсад масъалаи чашкош да ҷавоб мегӯ мега ҳама пломбош ҷошта фақат як краска кадаган барои свежи битоа гуфта марҳамат тағоро варид надоштай марҳамат ҳолати тарафш бардарои ҷон дискачош бовар ки гараин да ҳами свет гуфтагия дарои қафо ручной салон латасона було чихол кашдаги чихолои навай потолокш бовар ки хам задагия як потолок кор дора бардаро марҳамат дари пеш ручной коробка боша механик и бе кондиционер ё кондиционер дора ака кондиционерш кор мекуна кондиционер яха ай гуфти худат як капочак шо ака кондиционерш ака шухи берун кор мекуна ё не ака 100% кор мекуна мега ака кондиционерш кор мекуна бовар ки яхел объёмша сёмка мекунам кондиционерш кор намекуна марҳамат ҳолати пешаш фартуки пеш ака задаги дора ё надора ака мақсад масъалаи задаги варид парид ҷавоба ака марҳамат чашкои пеш варид нест мотор 1.8 простои ихчай бардарои ҷон марҳамат ҳолати фартукаш ичи боша ки камтарак варид кардаган бардар биё пушака нақш боша бардарои ҷон 39000 сомонай боз муомила дора ака мега кондиционерш кор мекунам ҳуҷҷатҳои солонаш бучидага мақсад конкретнаи гап солиш 95 сол муомила дора нархш 39000 рақамотам мегӯй ака 907 06 61 66 марҳамат бардарои ҷон рақамо зер навода занг занед дар тамос буред.